Так что хеле гапом. Дайс негитон як бор гудак шида тавалд мешен. 10 бор не. Да пеш чашмтон вақте ки очатуна мезанондан ҷанг меандохтам меомадана азоби сага медодам. Вақте ки дар хонатон каждый дин ҷангу ҷанҷол мешуд, умртона, ҳаёттона, зиндагитона месундан. Баъд вақте ки ҳамара сундан шидан, вай утаита ба гап мезана, баъд мефаҳмиден. Вақте ки одамизод дар як пасти меғалта, ягон кас дар бараш нестай. Баъд рӯзаш омадагӣ буд ки ман қайтида гудак дар кӯча монда будам. Ман гудак дорам. Рӯзаш буд ки ман чӣ рӯзораи сар гузарондам. Но ҳамаш гузашт. Ҳамаш гузашт. Аммом ки ҳамин қадар против ма задан, аммом ки ҳамин қадар против ёчаи ма задан, ҳамин қадар ҷанг ҷанҷола андохтан, ҳамин қадар бадиҳое кардан, ҳамин қадар корое ки кардан. Но ман ин корро раҳоиш кардаистам. Ман кардаистам барои чӣ ман видео шона нишон додаистам. Ҳама тарафа ки бифаҳма мардам травматикадагӣ вайёра рӯзое ки вайё дар сари хонагиҳои мо овардан, дар сари мо овардан, мардум бифаҳма. Одамизод сағира таваллуд шудагиш гуноҳ нест. Сағира таваллуд ки шава бечура. Модари ман сағира духтар будагӣ. Ман нақл кардам уже дар як видеом. Агар тамошо кардагӣ бошен, бихезан бигӯянд ки ту сағира духтар киву чӣ. Ман агар дар чашм тир медоштам, аввалтар мепарондум гуфтагӣ гапошон ки очаи мада очаи мара азоби саге ки додагиян, уқае ки занондагиян, уқа шатое ки очаи ма хӯрдагия. ҳамқа ки очаи ма просто хаб, даҳани хаб дора фақат. ҳамқа шуда ягон бор саршана бардоштагия. ҳама вақт гирондагиян шуда, тем более амин додарем ки оиз мара додари майда ки инвалида касалай. Шиками очамда буданда, очам мурдани шата хӯрдагия. Ва мегардан мегӯянд ки фарзанд ту нестай, фарзанди кадом наркоманае. Ана вақте ки ай хуни шумо шудагия, ҳам хуни шуморай, ҳама тарафа ҳам хунтонай. Як модар таваллуд шудагия, вақте ки як кас як гап мега, вақте ки дар пеши чашмтон ҳамин қадар чизро мебинед, ба мефаҳмед. Так что дальше обсуждать кардан гирем. Мада ягон зарраи обсуждати шумоко аҳамияте надора. Ман ин корро мекунам, бо дальше давом метавонам ки ҳама бифаҳма ки будани вайёра.